салом алайкум шербачако. Ина қишлоқи хидмон омадагим бародари азима. Лайкҳоро абзанед, классакҳоро абзанед. Ина пистаҳои хидмон. Мусафеди падарам коридаги 27 сол пеш, 27 солам пештар коридаги бародари азима. Чинданаш ҳозир мебинед, дам мегирем бародари азима. Живой айтанаи пистаи хидмоне. Хидмон ма мехирам шербачако. Шумо тамошо кунед, лайкҳоро абзанед шербачако. Дастгирӣ кардан гирен шербачако. Лекс рафтесай. Чиптаз гирифтан гирен шербачако. Нигоҳ кунед. Дестене пистаҳоро. Ина шербачако. Фақат классакҳоро абзанед. Ина ма айтанаи писта мехирам шербачако. Пистаро бинед. Ина чихелай пистаҳои яъне деҳқонӣ. Ина шербачако. Бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Ина мечинем варки хандона ки нигоҳ неша бинед. Иша бинед шербачако. Дестена пистара бинед. Пистара шербачако. Ина яъне қишлоқи мо. хуб иҷа кӯҳ нест. кӯҳ дураиш десен. Лайкҳоро абзанед шербачако. чихела охе баҳоша битем. Пистара бинед. Пистаи деҳқониро бинед. давлати падар ай давлати падар. касе ки падар дорем ба қадри падар бирасен шербачако. зинда бошен. ина мегирем. дестена ина пистаи меган ку хандонак меган читари меган ана хандонакша намияй. айтанаш мегирӣ. живой писта мехӯрӣ. барои мо классакҳоро абзанед. живой пистаро дестена. лайкҳоро абзанед. пистаи деҳқонӣ яъне мусафеди падар. бо шербачако мақсад ҷа бодомам дора. шербачако ина бодомам дора. дестена бисмиллоҳи роҳмони роҳим. ина и бодомай дестен и бодомои ҳамая мера яъне ҳамиам ина кунеша қоқши дестай яъне навдаш иам баробари ҳами кордаги 20 чанд сол пеш ҳами бодом фақат ҳосил мете 20 чанд сол шид. хуб хай шербачако. у пара ҳамаша боғ кардагиай мусафеди падар ҳамаи ҷо бодом. хуб баъд дига дарахт зардолу шафтолу себам хеле мусафеди падар меҳнаткашай бовар ки бардораи ҷон. ина болам яъне фермаву қишлоқу ина шербачако аки бисёр нест як 20 чанд дона ниҳолшай. ина бардораи ҷон. ина иша бинед не чихе бисёр дора ҳоли яки иш хомай иш напухтай. ина нигоҳ кунед. пистаи деҳқонӣ гуфтам ку. ина у пара дам астае ина уҷа ол мерем. чихел бастагиам. нигоҳ кунед. дестен шербачако. чихелай дестен. ина лайкҳоро абзанед бародари азима. пистаи деҳқонира бодоми деҳқонира худо нигоҳбондон қамчен кинед. лайкҳоро абзанед. 50 мошина рафтестай шо ҷоизаи Lexus 570. фақат дастгири шумо дар корай бародари ҷон. ман ҳамин видеоро бисёр парфистам чи тарбузхӯрӣ мешавад, чи бардора пистахӯрӣ мешавад, чи шербачако хуш гӯштин мешавад, чи бӯсткашӣ мешавад. ҳамин видео барои чи шербачако фақат амун мошинои холӣ напартум. ютуб худо медонад ки бисёр видео ма удалил кардак. ҳамин сабаб акаҷоно ҳамин видеоам парфистам ки аки касе дар интерес нест тамошо кинед. лайк абзан. касе ки интерес нест шербачако и барои ютуб ай бародари ҷон асосӣ ки ҳамин видеоро бибинав кам кам яъне рӯи хотир кинав удалил накунав видеоро. ҳамин сабаб акаҷоно дастгирӣ кинед шумо. дастгири шумо пешравии мо бародари ҷон. худо нигаҳбони ҳамат бош. дар ҳаққи мо дуогӣ бошен. дар ҳаққи мусафеди падарам дуогӣ бошен ки сеҳат саломат боша. дар ҳаққи ҳамаи падаро дуогӣ бошен. худо нигаҳбони ҳамат боша бародари ҷон. зиндаву сарбаланд бошен.